Салом алейкум. Мо мегузарем ба қисмҳои дигари ҳалли масъалаҳои физика ва мо дар масъалаи 31 қарор дорем ҳозир. Биёед масъалаи 31-ро мебинем. Дар расм графикҳои вобастагии суръати ду ҷисм аз вақт нишон дода шудаанд. Ҷисми дуюм дар 10 сонияи ҳаракат чӣ қадар роҳро тай мекунад? Яъне ки ҷисми дуюм ин ҷисм мебошад. Агар мо бинем, ин ҳаракати мунтазам дорад, яъне ки суръаташ тағйир намеёбад ва суръаташ дар ин ҷо бошад, агар 10 метр тақсими сония мебошад. 10 метр тақсими сония менависем ва дар 10 сония вақт бошад, агар 10 сония аст. Вақт 10 сония мебошад, гуфта шудааст ки чӣ қадар роҳро тай мекунад. Яъне ки мо бояд s-ро бо ҳамроҳии шумо ёбем. Мо медонем формулаи суръатро ва s-ро агар аз формулаи суръат ёбем, ин мешавад v v зарби t. Хоб, v зарби t ин 10 зарби 10 мешавад. 10 зарби 10 ин 100 метр мешавад. Яъне ки дар 10 сония 100 метр роҳро тай мекунад ва ин ҷавоби б мебошад. Биёед бинем машқи 32-ро. Дар машқи 32 дар расм графики вобастагии тағйирёбии суръати ҳаракат аз вақт барои ду ҷисми ҳисоби шитоби ҳаракаткунанда нишон дода шудааст. Шитоби ҷисми якум аз шитоби ҷисми дуюм чанд маротиба зиёдтар аст? Яъне ки шитобҳоро мо бо ҳамроҳии шумо муқоиса мекунем дар ин ҷо. Агар мо шитоби ҷисми якумро бинем, агар шитоби ҷисми якум бошад, агар биёед нависем як шитоби ҷисми якум 14 метр тақсими сония тақсими 7 сония мекунем. Яъне ки суръаташ 14 мебошад ва дар ҳафтум сония 14 метр тақсими сония дорад. Дар ин ҷо 7-ро мегузорем дар 7 сония ва ин мешавад 2 метр тақсими сония квадрат. Хоб, ва i2-ро мо меёбем. Дар i2 бошад, агар чанд аст? Яъне ки бо мо 7 сонияро мегирем дар 7 сония на он қадар хуб менамояд ва мо метавонем гирем ки масалан 8 сонияро дар 8 сония агар гирем, дар ин ҷо низ 8 сония аст, яъне ки 8 тақсими 8 мешавад. 8 тақсими 8 мешавад 1 метр тақсими сония квадрат. Ва бо ҳамроҳи шумо мо ҳозир муқоиса мекунем i1 тақсими i2 ҷисми суръати ҷисми якумро ёфтан лозим аст. Шитобашро, яъне ки назар ба дуюм чанд маротиба зиёдтар аст. i1 тақсими i2 мешавад. i1 тақсими i2 ин мешавад 2 тақсими 1 ин баробари 2, яъне ки 2 маротиба бошад, агар ин ҷавоби б мешавад дар машқи 32. Хоб, машқи 33-ро мебинем. Дар машқи 33 гуфта шудааст ки дучархарони якум масофаи додашударо дар 120 сония, дуюм дар 2 дақиқа ва сеюм дар 1 дақиқаву 60 сония тай намуд. Оё шитоби дучархаронҳо якхел аст? Биёед ин саволро ман ба шумо меномам. Метавонед ки дар комментарияи худро гузоред. Мегузарем ба машқи 34. Яъне ки сразу машқи 34-ро мегузарем. Дар графика вобастагии шитоби 4 варзишгар аз вақт тасвир ёфтааст. Суръати кадом варзишгар аз ҳама зиёдтар аст? Яъне ки агар мо ин тавр бинем, дар ин ҷо шитоби аз ҳама зиёдтарин аз якум аст. Яъне ки агар шитоби зиёд бошад, агар бояд суръат низ зиёд бошад. Ва дар ин ҷо мо якумро мегирем ва дар 34-ум машқ ин варианти А тугрӣ мебошад. Варианти А-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Машқи 35 бошад, агар варзишгар бо шитоби доимии 1 метр тақсими сония давад дар 20 сония чӣ қадар масофаро тай карда метавонад? Суръати ибтидоии варзишгар ба 0 баробар аст. Нигоҳ кунед, вақте ки мо шитоби доимӣ дорем, ин бо дар қисми теория низ ҳаст, метавонед бинед қисми теорияро. Бояд қисми теорияро шумо хуб донед. Он қадар онҳо қиин нестанд, агар фаҳмед, ҳама ин хело ҳам осон аст. Агар шитоби доимӣ бошад, агар мо дорем бо шумо чунин формула, яъне ки x баробар мешавад ба x0, там ҷамъи нулевое мешавад t
ҷамъи бо т квадрат тақсими 2 мешавад. Нигоҳ кунед, яъне ки суръати ибтидои варзишгар 0 аст, маънои 0 мешавад ба мо, маънои низ 0 ҳаст ва ба мо мемонад х баробари т квадрат тақсими 2. Вақте ки иштоб доимӣ бошад, ва дар ин ҷо мо масофаро бояд ҷабем. Вақте ки ин додашудаҳоро мемонем, яъне ки 1 зарби 20 дар квадрат, хоб тақсими 2. яъне ки 400 мешавад тақсими 2, ин мешавад 200 метр. яъне ки 200 метр роҳро тай мекунад. Бинед ки агар ҳама вақт шитоб доимӣ бошад, констант дар ин ҷо ҳаст. Аз ёд набароред. Хоб так, ин буд машқи 35. Хоб ин машқи 35 буд ба мо ва машқи 36 мегузарем. Дар расм графики вобастагии суръати ҷисм аз вақт тасвир ёфтааст. Шитоби ҷисмро дар 4 сония аз оғози ҳаракат муайян кунед. яъне ки боз ҳамон формуларо истифода мебарем. Шитобро агар ёбем, баробари v тақсими t. хоб дар 4 сония дода шудааст. дар 4 сония бошад, агар суръат ба 20 метр тақсими сония баробар мешавад, яъне ки 20 ва сония бошад, агар 4 сония мо дорем вақт, ва ин мешавад 5 метр тақсими сония квадрат, ва ин ҷавоб мешавад b. bро мо бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хоб мисоли 37. ҷисмҳо аз рӯи давра ҳаракат карда, дар як вақт ҷисми якум ба кунҷи 30 градус, дуюм ба 45, сеюм ба 90 ва чорум ба 180 гардиш менамоянд. Суръати хаттии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? Яъне ки суръати хаттӣ мо гуфтем ки v баробари масалан l тақсими t мешавад. хоб бинед ки ҷисми якум дар як вақт, агар давра бошад, агар ҷисми якум дар 30 инҷа 0 градус бошад, агар инҷа 0 градус аст, 30 градус ка мешавад, яъне ки дар як сония ин ҷисм ҳамқа ҳаракат кардааст. ҷисми дуюм бошад, агар 45 градус ҳаракат кардааст, ҷисми сеюм 90 градус бояд ин рост бошад. дар ин ҷо ин 90 градус аст. ва нигоҳ кунед, дар як хел вақт ҷисми сеюм масофаро тай кардааст, яъне ки як камонро тай кардааст. Агар ин бошад, агар 90 градус мешавад, ин 90 градус аст, кунҷ расстояниеро тай намудааст. ва ҷисми чорум бошад, агар 180 градусро, ҷисми чорум дар як вақт аз ин ҷо ба ин ҷо омадааст. ҷисми сеюм аз ин ҷо ба ин ҷо омадааст. инҷа ҷисми сеюм, инҷа ҷисми чорум. Ну мебинем ки инҷа 180 градус аллакай мешавад. ҷисми чорум аз ҳама роҳи калонро тай намудааст, яъне ки ними давраро дар як сония тай намудааст. Агар гуфта истодааст ки дар як вақт, агар як вақт гирем, агар масалан як сония гирем, агар ҳамаги 30 градусро тай кардааст, дуюмгиш 45 градусро ва сеюмгиш 90 градусро. ва мебинем ки чорум ҷисм ними давраро тай кардааст. сеюм як камони давраро тай кардааст ва ин мешавад ҷавоби d. да суръати хаттии кадом ҷисм аз ҳама зиёдтар аст? Мешавад ҷавоби d. 38 савол. Менигарем ба расм. мошин қитъаи А Б-ро мунтазам дар 5 сония тай намуд. Даври гардиши мошин чӣ қадар аст? Яъне ки даври гардиш ин ҳаст t баробари t тақсими n. ин миқдори бигӯем ҳамун гардиш, миқдори гардиш агар бошад, миқдори гардиш бо дар теория ҳаст, теорияро низ бинед, ин миқдори гардиш ва ин вақт. хоб биёед, луска намерасад, мо бози бо як хеле дигар мекунем. хоб нигоҳ кунед, мо гуфтем дар машқи 38, хоб машқи 38 дорем t баробари мешавад t тақсими n, яъне ки
منتظر قطعه AB رو قطعه AB یعنی که نیمی دوره رو در 5 ثانیه طی نموده است. نیمی دوره باشدگاه n می شود. این نیمی دوره این 0.5 می شود، برای که این همه دوره نیست. اگر همه دوره می شدگاه این یک می شد، این یک می شد. این نیمی دوره است، 0.5 می شود. بینید و در گفته شده است که در 5 ثانیه طی نموده است. در 5 ثانیه طی نموده است و میگویند که به ما دوری گردش ماشین رو یابید. نه چقدر است؟ یعنی که ت رو ما و همراه شما میبینیم. так 5 تقسیم 0.5 این می شود به ما 10 ثانیه. خب ما میگیریم با همراه شما 10 ثانیه. 10 ثانیه یعنی که ت برابر 10 ثانیه میباشد. اینجا از A تا B این نیمی دوره و اگر میگفتن یک دوره کرده است ما در اینجا یک میمونده و باید ماشین 10 ثانیه طی کند تا که از نقطه A باز به نقطه A برسد. یعنی که یک گردش می شود، یک دوری گردش می شود. وقتی که ماشین 10 ثانیه رو طی میکند یک یک کروب میزند و یک دوره رو توپ میخورد. خب надеюсь که فهمو میگذاریم با مشق سینو. سینو چی گفته شده است؟ در گردش زمین درگیر افتاد تخمینا چقدر است؟ باید شما دونید این می شود 365 روز. 365 روز در یک بار اون دور میزند تا زمین درگیری افتاد. مشق چیل ماشین در روزی کمونی AB رو منتظم در 20 ثانیه طی نمود. سرعت خطی اون رو معین کنید. یعنی که AB یک نیمی همون کمونی AB رو طی کرده است. خب L برابر 100 می شود و 20 ثانیه داریم. یعنی که V برابر سرعت گفته باشد. سرعت خطی L تقسیم T می شود. L تقسیم T می شود 100 متر تقسیم 20. خب اصلاح میکنیم. 10 تقسیم 2 این می شود 5 متر تقسیم ثانیه و این می شود جوابی B. 41 سوال. جسم ها از روی دوره حرکت میکنند در فاصله وقت یخیوه. جسم یکم به کنج 45، دویم به 60، سوم به 180، چهارم به 360 گردش نمودند. سرعت کنجی کدام جسم از همه زیادتر است؟ یا کنید ما سرعت خطی داریم و سرعت کنجی داریم. اگر سرعت خطی گوییم اگر این می شود سرعت خطی گوییم اگر با غیر از خیلی فرمولایی که ما نوشتیم با فرمولای 2p r تقسیم تنیز دارد. خب این می شود سرعت خطی و سرعت کنجی نیز هست. سرعت کنجی اگر باشد اگر فی تقسیم می شود ت. یعنی که فی با رادیان ما حساب میکنیم. فی رو با رادیان حساب میکنیم و یعنی که این سرعت کنجی می شود. سرعت خطی اگر گویم برابر اومگا یا که سرعت کنجی هم با چنین طرز اشاره میکنم با اومگا ضرب ار می شود. همون رادیوس. چنین فرموله ها ما داریم. اگر بینیم در اینجا چهارم می شود یعنی که باز همونه یعنی که 180 گراد رو در یک وقت تعیین نموده است. در اینجا می شود جواب ده. خب ماشین های در رسم تصویر یافته در یک وقت از نقطه های A حرکت رو سر کرده در فاصله های برابر وقت یک گردش رو پورا می کنند. سرعت خطی کدام ماشین کمتر است؟ از نقطه A سر کردن می بینیم که دوره یکم از همه دوره خرد است. یعنی که سرعت وقتی که دوره خود باشدگار مسافه نیست کم می شود و از اینجا ما میدونیم که سرعت اصلا کمترین سرعت یکم می باشد. یکم ماشین یعنی که در 42 ما وریانت A رو انتخاب میکنیم.
یعنی که سرعت ماشین در یکم حالت کم هست. و با همین طرز ما با امروی شما تمام میکنیم. با تو درس آینده.